салом, як хабар. фардо 8 июл президенти Қирғизистон Садир Жапаров бо як сафари давлати дурӯза ба Тоҷикистон меояд. Дар доираи ин сафар мулоқоти ӯ бо президенти Тоҷикистон ва имзои санадҳои нави ҳамкорӣ дар назар мебошад. ҳамчунин дар ҳошияи сафари давлати Жапаров ба Тоҷикистон баргузории форуми сармоягузорӣ ва намоишгоҳи Қирғизистон дар маркази экспои душанбе бо иштироки соҳибкорони ҳарду кишвар ба нақша гирифта шудааст. шоми 8 июл инчунин барномаи фарҳангии дӯсти абадӣ дар Кохи Борбад бо иштироки ҳунармандон аз ду кишвар доир мегардад. рӯзи 9 июл бошад соати 18 дастаи ҳунарии Қирғизистон дар театри давлати опера ва балети ба номи Садреддин Айнӣ барномаи фарҳангӣ доир мекунад. Супер Pro AZ Mobile 35 гигабайт интернет 300 дақиқа дар дохили шабака 200 гигабайт интернети шабона инчунин имкони интихоби якбора 2 суперқувва имкони тамошову тамосама дар як тарафа пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.